салом бинандагони хабар-тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Сарояндаи номии тоҷик Нигина Амонқулова суруди навашро таҳти унвони «Ай дилам маро бубахш» дар шабакаи ютуби нашр кардааст, ки суруди нави сарояндаи маҳбуби тоҷик Нигина Амонқулова тоза ба шабакаҳои ютуб роҳ ёфтааст. Суруди нав таҳти унвони «Ай дил маро бубахш» буда имрӯз нашр шудааст. Сабти суруд дар студияи сурат гирифта бо роҳ ёфтан дар шабакаҳои иҷтимоӣ аллакай аз ҷониби даҳҳо тамошобинон ва мухлисони ин сарояндаи муваффақ баҳогузорӣ шудааст. Нигина дар сабти ин суруд куртаи сиёҳ ба бар намудааст, ки ба либоси миллӣ камтар монанд аст. ӯ миёни мардум аслан бо тарзи либоспӯшияш, ки аксаран либоси миллиро ба бар мекунад, эҳтироми хоса дорад. оҳанги суруди «Ай дил маро бубахш» бо қалами Орзу Исоев навишта шудааст. Дар омода намудани суруд бошад ҳам даст дорад. зери судури нав чандин нафар алайки шаҳр гузоштанд ва қариб ҳамаи онҳо аз овози зебои ин сароянда ва либоси шинами ӯ вафс намуданд. ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи Нигина Амонқулова? Хеле зебо ва хеле сарояндаи хуб мебошад. ман фикр кунам дуюм сарояндаи Тоҷикистон аст. ин хеле ҷоизаи хуб гирифтааст. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментарӣ.